масҷиди минор дар яке аз минтақаҳои зеботарини шаҳри Тошканд ҷой дорад. чанд ҳафта пеш намозгузорон дар масҷид шоҳиди навоварӣ шуданд. барои аввалин бор дар ин масҷид аз он тариқи баландгӯ садо дод. ин таҷрибаро дар дигар масҷидҳо низ истифода карданд. муовини раиси идораи динии Узбекистон шайх Абдулазиз Мансур мегӯяд, онҳо барои гирифтани иҷозаи баланд хондани азон дар масоҷид ба дастгоҳи раисатҷумҳурӣ муроҷиат карданд. вақте раиси ҷумҳур даст ба ислоҳот зад, раҳбарияти идораи мо ба мақомот муроҷиат кард то барои тариқи баландгӯҳо гуфтани азон, пӯшидани сатр барои занон ва ба масҷид рафтани кӯдакон иҷозат бидиҳанд, то ин ки мо тавонем аз хурдӣ ба онҳо исломро таълим бидиҳем. ҳоло ин масъалаҳо бо тадриҷ ҳалли худро меёбад. дар замони ҳокимияти Ислом Каримов муаззинон ҳақ надоштанд тариқи баландгӯйҳо азон бихонанд. мақомот мегуфтанд ин амр ба хотири безобита накардани мардуми солхӯрдаву бемор ва атфоле гирифта шудааст ки дар атрофи масҷид зиндагӣ мекунанд. хабарнигори бахши узбакии радиои озодӣ талош кард назари мардумро дар робита ба навгонӣ бифаҳмад. вокуниш ба ин иқдом якранг нест. хуб аст агар муаззинон бо садои баланд азон бихонанд. ҳама бояд азонро бишнаванд. мегӯянд вақте муаззинон азонро мехонанд, фариштаҳо ба замин фуруд меоянд. ман мехостам мисли қабл бе садои баланд азон бихонанд. бояд мардуми мусулмони мо азони баландро бишунаванд. одамоне ки дар маҳаллаҳои дуртар зиндагӣ мекунанд, азонро ки дар дохили масҷид хонда мешавад намешунаванд. ман тарафдори он нестам ки азон бо баландгӯ хонда шавад. ҳама чиз бояд табиӣ бошад. аз нигоҳи ман бояд азон бо садои баланд садо бидиҳад, зеро дар ин вақт шахс дар бораи рафторҳои худ метавонад фикр кунад ва сари он меандешад ки бо кадом роҳ рафта истодааст. вақте навзод ба дунё меояд, шахси мусалмон пеш аз ҳама дар гӯши росташ азон мехонад. шахсе ки имон дорад бо шунидани азон бедор мешавад то намоз гузорад. барои чӣ мухолифони азони баланд аз садои мошинҳо бедор намешаванд ва мегӯянд ки азони баланд хобашонро халалдор мекунад? аз нигоҳи ман ин танҳо баҳонест ки бо садои баланд даъват ба намоз манъ карда шавад.